Aka, bizlarni olmang, iltimos. Misol uchun bola chaqani boqish kerak, bir xil mana bankda qarz olgan bacham, qarzdor hammasi, hammasi bir xil mana ikkita, uchta student o'qib topdi. Misol uchun-da ularga kerak-ku baribir. Hamma kredit. Ha, hamma kredit olgan. Men hech olganim yo'q, meniki ham melichevka-yu, men ham Xudoga shukr mana. Ha. Sizniki daraklaring borki shovla bozorda oladi, stadion qiladi joyida. Bilasiz shuni siz. Uni xabarim yo'q. Endi baribir shunday fikr qilishganiga eshitdim men. Misol uchun, ha joyiga qolsa, misol uchun bacham, o'z vaqtiga nalog olsak, mana 1 metr 20 santimetr joyim bor. Mana nalog to'layman, Xudoga shukr. Mana pensioner bo'lsam hamda. Чанд farzand bor? Qaribki 2 moh shudagi ay. Men ҳамин дӯконро наздикӣ ба кушодам, лекин қарзи ман бисёр аст. Қариб 8000 доллар ман инҷо бояд истифода кардаги, масраф кардаги. Намедонам агар ина маҳкам кунам, намедонам чӣ хел вай маҳкам мекунам, ман қарзома чӣ хел дода метавонам. Ман ба худо намедонистам ки илтимос рӯзи охир аз дигар рӯзи ҳукумат касе ки шоҳид шуд ба харидор мегузорам, харидор. Муҳим ки бозор аз нигаҳ дорам. Хароб ромад. Хароб мумкин бибурад як. Боз ваъда кардем ки бозор бозор мемонад. Фикрам бояд монад агар ки ҷабр нашавад. Türkiye